ва агар дар канали мо подписаться кунен беҳтар хуб мешавад. вараки штрафа дарондум. Ватан рафтанда дар аэропорт ягон проблема нам. Вақте депортация выдворение дошта бошем, аз аэропорт мегардонанд, аз Россия ба Тоҷикистон. Як зани муҳоҷир 3 сол шид дар ғарибӣ қарор дорам ва ягон ҳуҷҷат надорам. Ассалому алайкум ба ҳамаи подписчикои канали Абдулло ТЖ. Раҳмат барои дастгиритон ва бовартон. Хеле шуда буд ки видео накардем бахшиш ва дар ин видео мехостем дар саволое ки дар комментария менавистем ҷавоб гардонем. Нафарҳое ки билет ҳавопаймон аз кадом шаҳр ба кадом шаҳр дар кор мешавад, метавонед дар номерои мондагӣ дар WhatsApp нависед, нархҳоро фаҳмед ва харидорӣ кунед. Ва агар дар канали мо подписаться кунен беҳтар хуб мешавад. Мехостем саволҳои навистагии шумода ва агар савол дошта бошанд метавонед дар комментария нависен. Дар ин видео, дар видеои оянда ҷавоб мегардонем. Як бардар навистае ки ягон документ надорам, ба кадом аэропорт равам хубтар аст? Ҷавоб: пеш мегуфтам аэропорти Жуковский. Чихел дидем видеои ака Абдуллора дар аэропорти Жуковский пеш аз таможни контроль дар омадан документ пурсида истиянд. Хубтарш аз дар аэропорти Домодедово билет гирен. Ҳастаи шиносҳои ака Абдулло ки медароранд ва ҳамашро нишон медиҳанд. Савол: ман шаҳрванди дутарафа дорам ва загранпаспорти Россия Тоҷикистонро мегардонанд? Ҷавоб: не бародарҷон, беташвиш. Охирон вақт ягон шаҳрванди Россияро аз аэропорт нагардонданд ва ҳамаш парвоз кардистанд. Ва ягон нафара гардонданд, хабардор мекунем иншааллоҳ. Савол: вақте депортация выдворение дошта бошем, аз аэропорт мегардонанд, аз Россия ба Тоҷикистон рафтанда? Ҷавоб: дар ҳолати шумо аэропорт биёен, дар даромадгоҳ ё дар даруни аэропорт милисоҳо агар документ пурсанд, таможни контроль намегардонанд. Ва агар милисоҳо документ пурсанд, ҳаракат кунен, муомилаи хуб кади гап занен, азел набурда. Савол: модарам видна жительство дорад. Худам депортация. Модарам метавонад заявление нависад, депортацияи маро кушояд? Ҷавоб: то шаҳрванди Россия набошад, намешавад. ва ҳатто агар баъди шуморо депортация кардан шаҳрванди Россияро бигирад, намешавад. Дар паноҳи Аллоҳ бошен, дастгирӣ кунен. Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик. Иншааллоҳ ки хубен тенҷен. Чихеле ки дар аввали видео диден, мақсадаи видео саволҳое ки дар видеои пеш менавистен ҷавоб гардондан буд ва хидмат мехостум якаме саволҳоро бихонам ва шумо дар маълумот расонам. пешаи мавзӯъро сар кардан нафарҳое ки мехоҳем карта ёки симкартаи тинкофф бигирем. Ман силкаша дар комментарияи видео мемонам ки ягон қиндӣ надорад. медароен даниётона мезанен ва бигем бепул мебиёрам метиҳанд. чӣ хубиҳо дорад? аввалан карташ бигем дар як моҳ то 20,000 рубла бефоиз ба ватан роӣ карда метонед. симкарташ боша аввалан 200 рубл мепартоен, 500 рубл туҳфа метиҳад ва моҳонаш 250 рубла. хоб мехонем саволҳоро. ассалому алайкум ака, ман двойное гражданство дорам, лекин фақат загранпаспорти тоҷикӣ. метавонам ба загранпаспорти тоҷикӣ Тоҷикистон рафта? алайкум салом бародарҷон. бале, беташвиш, фарқият надорад ки ба загранпаспорти тоҷикӣ мерен ё ки русӣ мерен. ҳатто метавонед ки як тараф ба загранпаспорти тоҷикӣ бирен, ай дигар тараф ба загранпаспорти русӣ биёед. акаи Абдулло маро штраф карданд. ман варақи штрафа дарондам. ватан рафтанда дар аэропорт ягон проблема намешавад ё ягон хел метавонам ҳамун штрафа супорам? бародарҷонам, мақсад ҳолатҳои бидагие ки бародарҳо штраф мекунанд, 5000 бигем, якум бор мераванд мебиёнд, дуюм бор мераванд мебиёнд, вале ай сабабе ки муҳлати зиёд намеспоранд, корашон ада суд метиҳанд ва баромаданашона ай Россия манъ мекунанд. мақсад дидем нафаре ки дар аэропорт регистратсия мегзарад, таможнира гузаштанда баромадаша манъ кардагианд, мегӯянд штрафа супор, баъдан парвоз ки билеташ сӯхт.
ба ҳар ҳол ҳамин масъалаи штраф дар беаҳамиятӣ накунем ва рақша надаронем. Супорен, агар ва рақшам гум кардагӣ бошен, метавонед ки дар ҳама организатсия ё ки отделение ки шуморо штраф кардагиаст муроҷиат мекунед, квитансия метиҳа ва метавонед ки супоре беташвиштар бигардед ва штрафам ки кардан бигем ҳаракат кунед 2 моҳ зиёд нашида супорен, ки барои ки дар ҳолате ки ай 2 моҳ зиёд кишид бо як штрафи дига барои насупоридан оформид мекунанд. Хоб, ассалому алайкум бародар, мара загранпаспортум срокаш тамом шидагиаст. Ман чӣ хел билет бигирам? Алайкум салом бародарҷон, роҳи хубтараш бигем ки вазурашед народина ки дар як рӯз метавонен бигирен ки 1 моҳ муҳлат дора. Агар ки дар 1 моҳам на бароен метавонед ки бо продлит кунед ва баъдан бароен беташвиш мерен. Вале ҳастаи роҳеш ки дар посолствои Тоҷикистон ки дар Россия қарор дорад муроҷиат мекунед, загранпаспорти навда месупорен ва мегирен. ин хелам рафта мешавад, вале вақта зиёдтар мегирад. Хоб, ассалому алайкум акаҷон, ман як зани муҳоҷир 3 сол шид дар ғарибӣ қарор дорам ва ягон ҳуҷҷат надорам. Агар ватан барам во омада метавонам? Алайкум салом апаҷон. Ака, аввалан чӣ гуфтанем ки мақсад морам гуфта наметавонем ки апаҷон шумо бирен депортатсия намекунанд, шумо бародар бирен шуморо депортатсия мекунанд, ира ай тақдир мебинен. Вале чӣ гуфта метавонем ки ҳастанд нафарҳое ки документ доранд мераванд депортатсияшон мекунанд. Ҳастанд нафарҳое ки мебиёянд документ намекунанд, мераванд бо мебиёянд беташвиш мегарданд. чиро нигоҳ мекунам бисёртар штрафа ки ҳамин 2 штраф зиёд нашавад. Агар штраф надошта боше равед иншаллоҳ даниётонро проверка кунед ва мебиёед. ҳаракат кунед дар масъалаи штраф эҳтиёт бошед. хоб, ҳамин қадар маълумот боқӣ паноҳи Аллоҳ. худтона эҳтиёт кунед. миннатдорум. Ай ҳамад бошед.